салом бинандаҳои азиз, ин рӯзномаи озмуни телевизионии Зебосанам 2019 аст ки айни ҳол меҳмони хонадони ҳар яки шумост. Шумо барномаҳои якум ва дуюми мавсими дуюми озмуни телевизионии Зебосанам 2019-ро тамошо намудед ва ба ҳар яки шумо низ фикр мекунам хеле писанд омад ва ин лаҳза бошад ман дар бораи барномаи сеюми озмун ба шумо кӯтоҳакак маълумот медиҳам. дар бахши муаррифӣ тамоми иштирокчиён фаъол буданд, аммо мунира аз ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти Суғ чунон бо маҳорати том суханронӣ менамуд ки ман ҳамон лаҳза ҳатто ба хулосае омадам ки аз ин барнома даст бикашам ва ҷои худро ба мунира бидиҳам. ман омадам гӯям ишқ аст миллати ман, ишқ аст миллати ман, аслу ҷибиллати ман. зиҳи ишқ ки морост худоё, чӣ гарм аст, чӣ хуб аст, чӣ зебост худоё. дар бахши ҳозирҷавобӣ гулдухтарони мо на он қадар фаъол буданд, вале аз байни ин иштирокчиён танҳо Лолаи Ҳошимӣ аз шаҳри Панҷикен тавонист ки ба суолҳо посухи дуруст гардонад. чаро гардиши аввали спутник дар гирди замин 1 соату 40 дақиқа асту гардиши сеюмаш 100 дақиқа? хуш марамад Лола. ҳардуяш баробар. дуруст. дар физика ҷои холиву беҳаворо чӣ гуна ном мебаранд? вакуум. дуруст. дар бахши омода намудани хӯриш бошад, хосият аз шаҳри Панҷикен тавонист ки нахустин шуда ин шартро ба итмом расонад, вале тангаҳои тиллоӣ насиби дигар нафар гардид. чаро? яке аз иштирокчиҳои мо ки ном дорад Хосият Сидиқова тамом карданд. бисёр хуб. Лолаи Ҳошим соҳиби 5 тангаи тиллоӣ мегардад. як қавқави баланд. дар бахши дузандагӣ ҳар як иштирокчӣ бояд барои худ тоҷ омода менамуд ва иштирокчиён ин шартро паси сар намуданд, вале арзандаи тоҷи асосӣ кӣ буд? хело ҳам зебо ороиш доданд, тоза. баҳои 5 ба ин кас дода мешавад. дар бахши озод тамоми иштирокчиён фаъол буданд ва ҳунару истеъдоди худро нишон доданд ва Хосият Сидиқова аз шаҳри бостонии Панҷикен тавонист ки рамзи Зебосанамро рӯи авроқи сафед акосӣ намояд ва ҳамаро дар ҳайрат гузошт. ҳамзамон дар ин бахш чанд нафар иштирокчиёни мо ҳунари рақскунии худро нишон доданд ва аз байни онҳо танҳо Изаура рақси бадахшониро чунон бо як маҳорати баланд нишон дод ки қобили қабули аъзоёни ҳакамон низ гардид. ин маҳсули кори шумо аст. ин рамзи Зебосанам. инро ман пешниҳод мекунам ки ба осорхонаи Тоҷи Кристалл ба намоиш мегузорем. дар ин озмун як нафар ҳамкасби мо низ ширкат варзид. гуфтам ба маврид аст ки Мадина бо қомати расои худ, бо чашмони шаҳлои худ, бо тарзи роҳгардии худ дар байни дигар иштирокчиён дар бахши намоиши либоси аврупоӣ ба кулли фарқ мекард. дӯстони азиз, як нафар иштирокчии мо бо ба даст овардани тангаҳои зиёд аз байни дигар иштирокчиён бечуну чаро ба даври дигар роҳхат гирифт ва ду нафар иштирокчии дигар ки тангаҳои баробар доштанд, ман ба шумо намегӯям ки кадоме аз онҳо ба даври дигар роҳхат гирифтанд. шумо метавонед барномаи мазкурро рӯзи якшанбе тариқи телевизиони Шаҳнавоз тамошо намоед ва огаҳ гардед ки кадоме аз инҳо тавонистанд ки ба даври дигар роҳхат гиранд.